Набираҳои хушрӯяки ма, агар ба шумо билетҳои Исмалиёт дар кор бошад, марҳамат ба ватсаби авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳошон ҳам арзонаю ҳам боваринок. Сачоқ нест. Рӯз бегаҳ шуда пӯлачоя намеёрам, ки ман бихӯрам, барам пахтаома чобуқ кунам, агаротома чобуқ кунам. Охи нега келин масти хуба чӣ мегӯшам? Келини ҳозирра гап зада мешавад. Кучка! Э, кучка! Лаба ота! Э, иҷабё, э, ту чӣ хел фарзанди? Ман падари ту мешавам, ман хун хестам, як пӯлачоя нест. Бихӯрам, барам чӣ кунам? Ту қайзанат хуб изола мекашӣ? Охи ота, шавай, кор дер омадам, охи, ҳам мемонӣ хоб кунем, охи. Рамзан, ту намегӯӣ отай ма як пӯлачой ку? Мо туро барои ҳамин рӯза калон кардем. Ҳамин те ҳавон кас зора карда, ки сар барвақт бихе. Охи, камтар дер бихе, охи, чо мекунам? Охи, бачаи беақл, бузургои мо мегӯянд, ки кори пагоҳ қабули даргоҳ. Саҳар ки хеси мерай чумуқа мумкин, файз баракати саҳар дигай, меҳри муҳаббати саҳар дигай, доғи дил гум мешава, асаб ором мешава, кор мешава, файз мешава, баракат мешава, ҳамун агарот яъне ки шукуфон мешава, ба ту мева мета, помидор мета, бодринг мета, пахта мета, тахта мета. Хора якҷо мешава. Хай, оз мегум, агане на занак чой. Саҳар ба компот бихӯри, қитақо дар мекунам. Ҳайфи ту, бачам. Замона, замона дига шуд. Субҳ бахайр, тағоҷон. Субҳ бахайр. Қанша бизане, қанша бизане. Келин! Лабай, тағоҷон. Эй, чойи ханаки дилагӣ оварда, чойи гарм намеёрӣ? Дар субҳона чойи гарм меёранд. Охи, ақли ту дар куҷоа? Дина дамш кардам. Дина шав? Эй, ҳайфи ҳамин ҷавонит, ҳайфи ҳамин ҷавонит. Э, келин, ман як бачаи хушрӯи озодаро кут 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 карда калон кардам, калон кардам, калон кардам. Ҳама духтарои ҳамсояро дар болош ҷанг буд, ягон таамро ман келин накардам. Ман гуфтам, як духтарро келин кардам, ки саҳарда як чой дам кунад, як авқот кунад, як хушомадед бага, як ҳавлию дар буру, як хонаву дар буру, як рӯз то бега хоми айба намедонӣ. Тағоӣ, ами бачаи хушрӯи тура гирифтанда ку бешу мегаштам, анамуш хуб буд. Ай, оли пеш дор, оли пеш дор. Чӣ хеле одами ту, чӣ хеле я марда ки ту мардак ҳам бигем меша, охи, я бачаи капа калон, айба намедонӣ, бо ҳам хеле мекунӣ. Ҳами Акаҷон. Афсӯс. Чӣ? Амаки. Гап зан даро. Охи, хай биё, амир пеши отам нора. Пеши отат, пеши отат, пеши отат. Киҷо пеши отат? Ози ҳами пеши отат мерем, ҳамуҷа гап мезанем. Пешаю. Ҳами ҳами мегум коллега. Киҷое тура бизанам, я одами майдаҳа? Киҷо та бизанам ма? Пешро, пеши отат. Сад қинона намак шавӣ. Пешро. То кая ма тура насиҳат кунам? То кая насиҳат кунам? Я бачаи калон, я бач. Охай, бахшиш гуфтум ку охи. Ку бахшиш? Ҳами мегум коллега кунам. Бахшиш гуфтум. Афсӯс ки ҳами отат ҷура майда. Киҷо дай пешро? Пешро иҷа. Кани отат кани? Исфандиёр! Исфандиёр! Лаба биё ҳамсоя. Айба намедонӣ. Ечи бишо ҳамсоя. Айба намедонӣ, шарма намедонӣ. Рӯзи дароз хоб. Бо чӣ ба? О, фарзанда тарбия кардан дар кор. Фарзанд? Э, да ҳамин маҳалла шарманда шидем, арӯи бачита шарманда шидем, э, шарманда шидем. Ҳама моро хандидесай. Айба намедонӣ. Ҳамин бачат, хаб кун, мезанам. Ҳамин бачат шави дуроз дискотека ба дискотека мегарда. Ай дискотека мебуроя, кальян медуроя. Ай кальян мебурояву живой музыка медуроя. Ҳами тарбия кунӣ намеша. Ҳамсоя, ором шав. Ором. Ҳамсоя, шуморо кӣ гуфт, ки бачи ман шав то саҳара дискотека ба дискотека, живой музыка, кальян ба кальян мегарда? Шуморо кӣ гуфт? Кӣ гуфт? О. Уна духтарам гуфт. Алло, Наргиз, тез кохӣ, ҳама бозорӯзи маҳкам мешавад, ман кор дорум. Номерои телефон, телефон. Эй, тударҷон, як дақиқа ҷиб, тударҷон ҷиб. Ҳозир. Бита, бита. Салом алейкум. Тарбуз бихӯр. На, тарбуз. Кимса дарав нахӯр. Бисар медонӣ чӣ? Ина дидӣ? Давида қадам мебарӣ пешонам духтара. Як менависа рост мегирӣ пеши ман меоӣ, фаҳмидӣ? Амира. Бита, тарбуза бихӯр. Ҷоним мешавад. Бита. Апаҷон. Мардак додакам. Додарҷон, накшуда дастиам мардак дабте. На. Молодец. Добрак, добрак. Чӣ медонӣ ошиқи чӣ? Ту хиёл кардӣ ки ман номерома додам та. Хоб маълиш. Поли касали ку. Ассалому алейкум. Сози тинҷи азизам. Э, корона азай. Худоро шукр. Чо кади ти хеле як як бора Испанияро? Э, бовар кунем, оператсия кардем, як ҳафта шид. Ине. Грижа оператсия, ду грижа оператсия кардем. Э, хай меша. Хай худо раҳмат кунад. Саломат бош. Э, кай омадаи Москва? Э, мебахш. Худо шифо диҳад, гуфтани. Сози дига тинҷи. Наз раҳмат. Инам як се рӯз чид омадана. Рости гап ҳамин тагзаштам. Ака ҳар фақат чихе буд охе, ҳамин хати мегзаштем, дарс мерафтем. Ҳар ду мо фақат медаромадем, аввал ҳамин хонаи шумо як чи мехӯрдем, ба мерафтам. Гуфтам ҳамин ҳамкурс ман хабар гирам. Э, раҳмат, э, ҷон. Корот соз, саломатӣ. Раҳмат. Ман нафаҳмидам ки як чанд қашидӣ? Як ҳафта шид Дилшоҷон. Бо як тане ду та оператсия кардам, э. Во! Дугоника. Яъне ки дугоника. О, дугоника. Я аз ин тараф, я аз он тараф. О, аз тарафи чап рост. Аз ин тараф, аз он тараф. О, э, саломат. Хай насиба. Аз сари фарзанди одам ҳарчи ояд бигзарад. Хай худо шифо диҳад. Ҳар як чи ҳамияй. Э, ту афта би Дилшоҷон, э. Ин афта намуда би, и чашма би, и раҳгардира би. Кати ҳамихай занако чихе мардако зиндагӣ мекунанд. Хай бачара безебша дидум, духтара безебша надидум. И ту афта би Дилшон. Кира? Ту як калакаш айҷа, и ту афти и духтара би, и безебира би. И би ту ина би. Эй. Э, биё бас ка ки бародар, ами одама хафа кардӣ. Мардак боре мехезам мерам ака, зих кардӣ. Барои чӣ? Хай квай олаи май ака, зан май. Ами нав як ҷое омадем, гуфтум ҳамин ҷада бесаг ози ма гуфтум як ҳамкурс дорум, ҳавои хабар мегирем, мехезем мерем. Хафа кардем охе бародар. Хезем охи ма хезем. Э, бахшиш Дилшоҷон, бахшиш. Э, ба худо мехезем. 100 бор бахшиш. 100 бор бахшиш, хато кардам, э, хато кардам, бахшиш. Ман хато кардам. Не, ҷура. Ту хато накардӣ. Ман вақте шуда хато кардам ки ҳамун занака гирифтум.